ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. барои пешравӣ канали мо лайкро гузошта 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. дороҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар дороҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам дороҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҷангвари бебохти вазни 61 килограмми UFC Умар Нурмагомедов ба чемпиони вазни худ Алҷеймин Стерлинг ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Алҷеймин Стерлинг гуфта буд ки Умар ҷангвари сахт аст, аммо любой гӯштингири амрикоӣ ӯро манъ карда метавонад. ва биёед мебинем ки Умар чӣ ҷавоб додааст. Алҷеймин Стерлинг: агар ки ту камарбанди худро аз даст диҳӣ, пас кӯшиш кун ки маро манъ кунӣ, кӯдаки гӯштингир. ҳатто агар ки ту камарбанди худро ҳимоя карда тавонӣ ҳам, ман ба сари ту мерам, навиштааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки Алҷеймин Стерлинг муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 22 октябр дар турнири UFC 280 дар Абу-Даби зидди чемпиони пешинаи UFC TJ Dillashaw мегзаронад. аоиди Умар Нурмагомедов боша ҳозирашда маълум нест ки ӯ муҳорибаи худро кай ва зидди кӣ мегзаронад. президенти UFC Дана Вайт оиди ояндаи Ҳамза Чимаев фикрҳояшро баён кард. ду вариант аст: вазни миёна ва нимиёна. шаби гузашта мо бо матчмекерҳои UFC вохӯрда баҳси калон кардем ки оё Чимаев вазни 77 килограмм карда метавонад ё не, ва оё мо чунин имкониятро ба ӯ медиҳем ё не. барои ҳамин мо ҳозир дар ин мавзӯъ кор карда истодаем ва ҳоло қарор баровардагӣ нестем. барои ман шавқовар аст ки худи ӯ чӣ мехоҳад, дар кадом вазн баромад кардан мехоҳад. оё ӯ мехоҳад ки боз вазни 77 килограмм карда барои камарбанд муҳориба гузаронад, ё ин ки ӯ ба вазни 84 килограмм баромадан ва дар он ҷо аз пушти муҳорибаи унвонӣ шудан мехоҳад. яктои матчмекерҳо як пешниҳод кард, дигараш дигар пешниҳод. мо бояд фаҳмем ки худи ӯ чӣ мехоҳад ва баъд ба ӯ муҳориба таъин мекунем, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки Ҳамза Чимаев дар UFC ҳам дар вазни нимиёна яъне 77 килограмм ва ҳам дар вазни миёна 84 килограмм баромад кардааст ва бояд қайд кард ки дар муҳорибаҳои охири худ вазни 77 килограммро карда натавонист. барои ҳамин ҳозир маълум нест ки ӯ дар кадом вазн баромад мекунад. чанд муддат пеш Ҳамзат хабар дод ки ба вазни миёна яъне 84 килограмм баромад ва дар он ҷо баромад мекунад. аммо шаби гузашта Ҳамзат ба Колби Ковингтон визов дода гуфт ки навбати ту омад ва бояд гуфт ки Колби Ковингтон дар вазни 77 килограмм баромад мекунад. барои ҳамин дӯстон айни замон маълум нест ки муҳорибаи навбатии Ҳамзат Чимаев дар кадом вазн мегзарад. сармураббии зали AKF ва мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес номи ягона ҷангвареро гуфт ки дар спарринг бо Ҳабиб Нурмагомедов ғолиб шуда буд. дар тамоми муддате ки Ҳабиб дар зали ман тамрин мекунад ва дар назди чашмони ман спарринг мегзаронад, ягон вақт ягон кас ҳаддиақал дар як раунд зидди ӯ ғолиб шудагӣ набуд. ягон вақт ягон кас дар спарринг бо Нурмагомедов ғолиб шудагӣ набуд ба ғайр аз як одам, Ислам Махачев. ӯ ягона шахсе ҳаст ки дар спарринг бо Ҳабиб раундҳоро аз ӯ мегирифт. ман гуфтанӣ нестам ки Ислам дар спарринг пурра ғолиб мешуд, аммо дар раундҳо ӯ ғолиб мешуд, гуфтааст Мендес. дӯстон, хотиррасон мекунем ки Ҳабиб Нурмагомедов дар карьераи профессионалии худ ҳамагӣ 29 муҳориба гузарондааст ва дар ҳамааш ғолиб шудааст ва дар 29 муҳорибаи худ ӯ танҳо як раундро аз даст додааст ва ҳамон ҳам баҳснок аст. ин сеюм раунд дар муҳориба зидди Конор Макгрегор буд ки доваро сеюм раундро ба Конор дода буданд. дигар дар ягон муҳорибаи худ ҳатто як раундро ба ягон кас Нурмагомедов додагӣ набуд. ва агар ки Ислам дар ҳақиқат аз ӯ раунд гирифта боша, пас гуфта мешавад ки Ислам дар ҳақиқат ҷангвари сатҳи баланд аст, чунки кореро ки Дастин Порье, Ҷастин Гейҷи, Эдсон Барбоза, Майкл Ҷонсон ва дигарон дар муҳориба зидди Ҳабиб карда натавонистанд, Ислам карда тавонист. лекин дӯстон, спарринг аз муҳорибаи воқеӣ фарқ мекунад. барои ҳамин рӯзи 22 октябр Ислам Махачев имконият дорад ки на танҳо чемпион шавад,
ӯ боз имконият дорад ки ба тамоми ҷаҳон исбот кунад ки ӯ дар ҳақиқат ҷанговари хеле ва хеле сахт ва хатарнок аст ва хайпи дар гирду атроф будаи ӯ бесабаб нест, чунки ӯро муҳориба зидди аз ҳама ҷанговари хатарноки вазни сабук айни замон Чарлз Оливера интизор аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавен, фикр ақидаотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.